Барай болои мекунӣ. Барай болои мекунӣ аз номи зиёратчо Девнаев. Аз номи зиёратчо Девнаев 100 сомон пул. Ҳаракат кун. Барай болои мекунӣ 100 сомон пул аз номи зиёратчо Девнаев. Писари Маъруфҷон Девнаев ноҳияи Фархор. Овозсозай бародарон. Барай болои мекунӣ. Барай болои мекунӣ аз номи зиёратчо Девнаев. 100 сомон пул барай боло. Барай болои мекунӣ. Ҳаракат кун. Аслидин. Аслидин ҳаракат кун. Зоғча. Зоғчаи ҷамоати 20 солагӣ ҳаракат кун. Ҳаракат кун. Аслидини ҷамоати 20 солагӣ. Аз декшили Аслидин 100 сомон пул. Ҳаракат кун Аслидин, ҳаракат кун. Ғайр аз Аслидин дигар гардонда. Ғайри Аслидин дигар гардонда. Оққандо табза Аслидин. Ҳозир барай боло. 100 сомон пул аз номи зиёратчо Девнаев буд. Аслидин човандоз ноҳияи Фархор. Аспи ноҳияи Фархор, аспи ҷамоати 20 солагӣ. Аспи Ҳоҷи Хайрулло бобо. Асп бо номи Зоғча. Барай поён чикор кунам ака? Барай поён намекунӣ 50 сомон пул. Хуш омаданд меҳмонои ноҳияи Ҳамадонӣ, акаи Давлат. Хуш омадед. Хубӣ. Барай поён намекунӣ. Э бача, нами бачаи ки киҷо рафт? Бача акаи Мирзо. Акаи ки шоали. Бача акаи Мирзо назди Валамгӯяк биё, формаи военный дошти ку? Акаи ки? Э ака, иҷа биё акаи шоали. Я бача ки? Барай поён намекунӣ 50 сомон пул аз номи раиси Маҳамадшариф, писари акаи Маҳамадҷон, ноҳияи Фархор. Човандоз ҳаракат кун барай поён. Барай поён намекунӣ аз номи Маҳамадшарифи писари акаи Маҳамадҷон. Маҳамадҷони усто, ноҳияи Фархор. Ҷамоати Дарқад ҳаракат кунед. Барай поён намекунӣ 50 сомон пул. Ҳо ки боша? Аслон, Аслон ҳаракат кун. Аслон ҳаракат кун, Аслон. Марай поён чишид. از که اصلدین اصلدین کجا شد؟ حاضر برای بالا 200 سامان پول بود. آه مرسی. پایان های میکنی چهار پایان، چهار پایان های میکنی که سعید مومین، سعید مومین برای پایان، سعید مومین برای پایان، برای پایان، آه برای پایان. حاضر 200 سامان پول از نام زیارت ابنایف بود. اصلدین چمانداز نهایه فرخار، اسب نهایه فرخار، اسب جماعت 20 سالگی، اسب حاجی خیرالله بابا، اسب نام زاغچه. برای پایان نمیکنی شما انداز، برای پایان بالا بیکار پایان نمیکنی. حاضر میدانی کردگی، حاضر تاقه کردگی سیمومین پهلوان نهایه فرخار جماع دهای نه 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 دهای لسخاز بود. اسب نهایه فرخار، اسب جماعت در قد، اسب دهای کمونه، اسب رئیس شوالی، اسب نام مسی. برای پایان نمیکنی چوانداز، برای پایان. آه غالب، غالب حرکت که غالب، آه غالب پهلوان حرکت که برای پایان نمیکنی. از نام محمد شریفی پسر رئیس محمد جان 50 سامان پول. ها باز در تقم غالب چوانداز، غالب جماعت غیرت حرکت که. غیرت که بیاید سالم شب گیره بذار کان فردو کی بود؟ بالای بالای میکنی پایان چشی. داود دست بردار. داود کجای؟ داود من نگاه. داود کجای داود؟ سعید مومین گوش کنین چواندازا. مرای کلان، مرای کلان حساب نیست، بالون هم میگذاری. چوانداز مرای کلان حساب نیست، بالون را بگذار. بالون دا میگذاری بعد حلولای. خاک گذاشته نپرتو، بالون را بگذار. پیاده دا نکه، پیاده دا ای نکه چوانداز. آه غالب حرکت که غالب، غالب پهلوان حرکت که بالون را میگذاری. غالب بالون را. 100 سامان پول از نام رئیس محمد جان نهایه فرخار. غالب، غالب بالون هم میگذاری، غالب بالون هم میگذاری. همه کسا گوش کنه. در خاک گذاشته نپرتو، بالون هم بگذار. اکای داود، اکای داود کجا دایی؟ اکای داود اکا اوزی پایان نمیغلطه بکار کنه، پایان نمیغلطه بکار کنه، بسیارش خاک گذاشته پرتو. برای پایان نمیکنی چوانداز، برای پایان. О, бқаб, аста бқаб, аста бқаб. Э, қандо табза, хита эҳтиёт кун. خب از این برای پایان 50 سامان پول بود نوروز چوانداز نهایه واسه اسب نهایه واسه اسب خلاش اسب با نام دو دانش دو دانش او دو دانش او اسب نهایه واسه اسب با نام چکی نوروز اسب با نام کبوتر. برای پایان نمیکنی چوانداز جلوش پایان جلوش برای پایان. گوش کن بز بکار ای بچه بز بکار حرکت نکن بز بکار بز بکار چوانداز حرکت نکن. گوش کنید چواندازا برای آن خاطر با خاطر بکار کردیم که خاک گذشته نپرتو بلا نبگذر بعد بپرتو با همون خاطر بکار کردیم. خاک در گذشته نپرتو که خاک بکاره خاک افساید ایموده بلا نمیگذری بعد حلال میشه. خب داود نگاه که جای بالا اعلان کنم ایام جاش برای پایان ای میکنی چوانداز برای پایان ای میکنی 50 سامان پول. همه حاج خیرالله بابا میگفت که دکتر تو دیگه جای دا که ما میریم همه زخچه را اعلان نمیکنی. حاج خیرالله همینجا باشه اگر گوش کن. خب از 200 سامان پول از نام زیارتچا دیونایفی نهایه فرخار بود. اصل چوانداز نهایه فرخار اسب نهایه فرخار اسب جماعت 20 سالگی اسب حاجی خیرالله بابا اسب با نام زاغچه. برای پایان چوانداز برای پایان اصل پایان رؤوف پایان ای میکنه برای پایان بالا بکار پایان. بالا بکار ای چوانداز بالا بکار چوانداز پایان ای که چوانداز پایان بالا بکار پایان. Айдым ям biz brava aka. Айдым ям biz brava. Am срочка. برای پایان ای میکنی چوانداز برای پایان. حلال. برای بالای میکنی برای بالای میکنی از نام رئیس محمد نهایه فرخار 100 سامان پول. برای بالای میکنی خوش آمده اکای عبدالله اکای عبدالله نهایه شورآباد عبدالله تنگین خوش آمده. حرکت که چوانداز برای بالا برای بالای میکنی از نام رئیس محمد. آه یاردم کنن نادیره نادیره دستگیری کنن نسیم یاردم که نسیم نادیره یاردم کنن نادیره یاردم که نادیره یاردم که حرکت که نادر حرکت که برای بالای میکنی 100 سامان پول از نام رئیس محمد. بابا جان یاردم که بابا جان ای مردک یاردم کنن. باز در تقم نادر چواندازی نهایه فرخار جماعت در قد ای کمونه اسب نهایه فرخار اسب جماعت در قد ای کمونه اسب خداش اسب نام Пантера. Барои поён намекунӣ. Чавандоз барои поён намекунӣ. 50 сомон пул. Акай Нодир. Сази хубе. Поён. Олим. Хавази марай боло, марай поён. 50 сомон пул бад. Аз номи Шарифҷон чавандози ноҳияи Фархор, Олимҷон чавандоз ноҳияи Данғара, аспи ноҳияи Данғара, аспи деҳаи Ҷетирган, аспи бобои Ҳусейн, асп бо номи номуси Ҷетирган. Ҳаракат кун чавандоз, ҳаракат кун. О, бобоҷон! Бобоҷон, ҳаракат кун! Бобоҷон, марай поён! Марай поён намекунӣ. Боз дар тақими бобоҷон чавандози ноҳияи Фархор, писари Маъруфҷон Девнаёв. Бобоҷон, марай поён! Чавандоз, марай поён намекунӣ. Ҳаракат кун бобоҷон. Оҳ, бобоҷон, афсӯс. Хоб, бози марай поён бурдагӣ бобоҷон чавандоз ноҳияи Фархор, деҳаи Қаратоб, аспи ноҳияи Фархор, аспи Зиёратшо Девнаёв, асп бо номи Зиёратшо, асп бо номи чиай? Асп бо номи хулигани Қаратоб. 150 сомон пул буд, тӯй да хатиш кард. Зиёратшо, биёз. Гирифтӣ? Хомозӣ марай боло. 100 сомон пул аз номи раиси Муҳаммади ноҳияи Фархор буд. Нодир чавандоз ноҳияи Фархор, ҷамоати Дарқад, деҳаи Камуна. Аспи ноҳияи Фархор, аспи ҷамоати Дарқад, аспи деҳаи Камуна, аспи Нодир худаш, асп бо номи Пантера. Акай Абдулло, акай Абдуллои Танген назди баламгӯяк биё, суроғ дорам. Не, не, надоролиё. Хоб, аз ин марай поён 50 сомон пул буд. Бобоҷон чавандоз, бобоҷон Девнаёв, ноҳияи Фархор, аспи ноҳияи Фархор, аспи деҳаи Қаратоб, аспи раиси Зиёратшо, Зиёратшо Девнаёв, асп бо номи номуси майдон. Хушомадӣ Зиёратшо Девнаеви ноҳияи Фархор. Хушомадӣ бобоҷон Девнаеви ноҳияи Фархор. Барои болои мекунӣ. Барои болои мекунӣ 100 сомон пул аз номи раиси Муҳаммадҷони ноҳияи Фархор. Ҳозир марай поён бурдагӣ Ҷамолдин чавандоз ноҳияи Фархор, аспи ноҳияи Фархор, аспи раиси Ислом, ҷамоати Дарқад, асп бо номи аспи бо номи чиай? Асп бо номи Туруғи Бенишон. О, Қодир, ҳаракат кун, Қодир! Қодир, ҳаракат кун, марай боло 100 сомон пул. Боз дар тақими Қодир чавандоз, аспи ноҳияи Фархор, аспи ҷамоати Дарқад, аспи Сиёвуш командир, асп бо номи номуси Хатлон. بگی سر شبیو ها اونا اونا ها اینجا بدرو اونا ها اونا اونا بالا را برای پایان نمیکنی از نام رئیس سعدی 50 سامان پول. Барои поён намекунӣ. Аз номи Шариф Човандоз писари акаи Саъдӣ 100 сомон пул. Барои поён намекунӣ. Батура. Диловар. Диловар назди мошини акаи Кибра, назди Нива. Диловар назди акаи ки пеши акаи Нуралӣ бира, назди мошини акаи Нуралӣ бира Диловар. Ака дабро надорем. Биё қадир обарият гап зад, дабро надодистай. Дабро надодистай мо. Мега коми сам нагӯша эълон накард. Барои поён намекунӣ. Барои поён намекунӣ аз номи Шариф Човандози писари акаи Саъдӣ. 100 сомон пул барои поён. Мара इसका камера копе. Қодири биё. Саъдӣ. Акаи Шодӣ. Акаи Шодӣ аст ба назди баламгӯ ака биёр акаи Шодӣ. Човандоз барои поён намекунӣ. Аз номи Шариф Човандози ноҳияи Фархор писари акаи Саъдӣ 100 сомон пул. Бозгашт барои боло аста Алишка. Аспи хуб сувор ша, айнози хуб мемонем. Барои поён намекунӣ аз номи Шариф Човандози писари акаи Саъдӣ 100 сомон пул. Бозгашт барои боло аста Алишка. Нашунидам нагӯ. Аста Алишка, айнози хуб мемонем. Файро чуду чор шидан пазда. Ҳаракат кун Човандоз, ҳаракат кун барои поён. Барои поён намекунӣ Човандоз, барои поён. Ма як кори ҳами Човандозада бисёр ҳайрон мешавам ки дар ҳамин майдон бизи ҷумҳуриявӣ додем, биз як бор ҳамусу нарафт. Як бор дуруни майдон да бозӣ кохӣ. Ҳамин ранги футбол авто бухӣ. Ҳамин бурмади танестай дига болои бад рафтӣ. Ин майдон да Чачни рафтем. Барои тамошобино, барои тулестай. Барои поён намекунӣ. Барои поён намекунӣ 100 сомон пул аз номи Шариф Човандози ноҳияи Фархор писари акаи Саъдӣ 100 сомон пул барои поён. Барои поён намекунӣ 100 сомон пул аз номи Шариф Човандоз писари акаи Саъдӣ. Намекунӣ аз номи Шариф Чувандоз 100 сомон пул. Гардонда, гардонда поён. Ҳамрачӣ. Барои болои мекунӣ. Барои болои мекунӣ аз номи Ҳоҷи Қурбоналӣ. Писари падари Шовалӣ, раиси Шовалӣ. Якта моли зинда. Барои болои мекунӣ аз номи Ҳоҷи Қурбоналӣ, падари раиси Шовалӣ. Оли Аллоҳ шидаям поёнда. Барои поён мекунӣ човандоз, барои поён бозгашт, барои боло. Човандоз поён ай. Човандоз ҳаракат наки боло ки поён ай. Акай Диловар поён да нестай ратсия, дасти шеф дай, дасти хитай, дасти мада. Агар бушава, нам акай ки бия, наш нивай дасти бия ки рабта. Эълон кун поён Ҷамшед. Барои поён човандоз. Боло ҳаракат наки, боло бекор. Боло бекор. Боло бекор поён. Човандоз поён, Нозим, Нозим поён. Нозим поён, боло бекор. Э бача бия намита нагзарен, илтимос сима мебарем. Ба пушт бигзарен. Нозим боло бекор. İçine dızdayım. Боло бекор поён. Быздайым мегум. Амарда куда подвал зинда кези овози ман намеян.